салом дӯстони азиз, фаро расидани моҳи шарифи рамазон бароятон муборак бод. бигзор ин моҳи фархонда дар умру кори шумо, дӯсту ақрабо ва аҳли хонадонатон файзу баракат оварда, ҳамаи орзуҳои некатон ҷомаи амал пӯшад. ва меҳмонони наве ки ба канали мо нав обуна шуда истодаанд, ҳамаи шуморо хушомадед мекунам ба канали худ. дӯстон, ман дар ин канал ҳар гуна наворҳои гуногунро аз сайру гашти Тоҷикистон то пухтупаз то кори хона сабт карда мепартоям. ба шумо агар писанд ояд наворҳои ман, марҳамат обуна шавед ва дастгирӣ кунед. ва боз ташаккури худамро баҳри подписчикони худ мерасонам ки бисёре аз подписчикони ман ин блогер-занҳо мебошанд. ба шумо ташаккури зиёд барои дастгириятон ки ман ин каналро то ҳол пеш мебарам. бисёре аз блогерҳое ки нав бо ҳамроҳи ман сар карда будем, ҳамин пеш бурдани каналро партофтанд, то охир набурданд ва ман ҳамин чизро то охир бурдам. ин коди ман на ба Тоҷикистон, балки ба ҳамону худи Америка омад. падару модарам ки дар ҳамон ҷо ҳастанд маро дастгирӣ карданд ва ман ҳамин хел кодро гирифтам. хелео хурсанд ҳастам. дар ин ҷо бошад духтаро, ман ҳамин хел зардии тухм хеле зиёд ҷамъ шудааст, барои он ки кӯдакон сафедиашро мехӯранд ва зардиашро намехӯранд. ин зардиҳоро партофтан лозим нест. агар ки хонаводаи шумо ҳам дӯст надоранд зардии тухмро, мо метавонем аз ин зардии тухм пичон ва ҳар гуна пухтупазҳо омода кунем. ва чӣ хеле ки медонед, зардии тухм назар ба сафеда зиёдтар витаминҳо дорад ки барои устувонҳо, майна, ҷигар, дил ва системаи асаб хелеҳо фоидаовар аст. агар зардии тухмро ҳам зиёд хӯрда натонед, ҳатман аз ҳамин 2-3 дона худи тухм, 1 дона зардии тухмро ҳатман истеъмол кунед, чунки ин ба организми шумо хелеҳо фоидаҳои зиёд мебиёрад. барои омода кардани ин печёни ба мо лозим аст кокосови орех барои ороиш доданаш ва 300 грамм сливочное масло, 300 грамм сметана, 6-7 дона зардии тухм, 2 қошуқча разрыхлитель ва 300 грамм орд. зардии тухмро бо равғани маска ман ҳамин хел омехта карда нағза карда алараш мекунем. ман ҳамин хел омехта ки кардем, боз 300 грамм сметанаро меандозем. ман ҳамин хел ҳамаашро ки якҷоя ки кардем ҳамин хел реза реза мешавад ва боз дар ин 300 грамм орд ҳамроҳ мекунем. ордро ки андохтем ва боз дар орд 2 қошуқча разрыхлитель ҳамроҳ мекунем. мана ҳаминтар ва боз ҳамаашро омехта мекунем. мана духтаро, ман ҳамин хел хамира тайёр кардем ки дар даст намечаспад ва ҳаминро ҳамин хел кулула карда дар дохилаш 4 мағз мемонем дар тафтун дар ҳарорати 250 градус мепазем. мана чӣ хеле ки мебинед 1 то 4 мағз, агар ки мавизам бошад метавонед мавиз монда пазед. хелеҳо бомаза мешавад. ман хел гирдача карда якта дар лист мечинам духтаро.
من دخترها چقدر که میبینید خیلی کمی سرخه کرده میگیریم این رو، یعنی زیاد نمیپزیم و با تب خود میتوانید شما این رو با سیراب یا یگان نمود شکلاتی سفید در بولایش مالیده او رو یشتید. من هم خیلی مثل شکلات های همین نوتیلا هست، اما همین رو گرفتم و با همین او رو میتیم حاضر. يوم أقبل علي خصني بالتحية بابتسامة سلام، جيت أرد التحية طالعوا الناس فيا ضاع مني الكلام. يا والقهر مالي غير الصابر، يا والقهر مالي غير الصابر، خايفة من الملام خايفة من الملام. يا منياتي يا سلا خاطري وانا احبك يا سلام، يا منياتي يا سلا خاطري وانا احبك يا سلام. ليه الجفا ليه تجرحني وانا احبك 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 يا سلام.